имрӯз 15 декабри соли 2020 аз кушодашавии маркази савдои кушониён 1 сол пур мешавад. дар тӯли 1 соли фаъолият маркази савдо бо назардошти пандемияи COVID-19 бесобиқа рушд намуд. ман аввалин соҳибкоре ҳастам ки нуқтаи савдои худро кушодам. ман аввалин харидор дар маркази савдои кушониёнам. мо ҳама сарҷам тавонистем ин маркази савдоро обод намоем.